Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, мо имрӯз тасмим гирифтем ки дар якчанд масъалаҳое ки муҳоҷирон ба мо муроҷиат карданд ва мувофиқи хоҳиши муҳоҷирон бо шумо ҳамсӯҳбат шавем. Ин як-ду шикоятҳо ҳаст ва як-ду нофаҳмиҳо аст, ки муҳоҷирон сарфам нарафтанд ва ман фикр кардам, ки шояд ин гуна бисёр бошанд ва имрӯз сари ин мавзӯъ суҳбат мекунем. ҳатман наворо то охир тамошо кунед, чунки дар он ҷо ман якчанд маслиҳатҳо, якчанд насиҳатҳоам гӯям ҳаст, ки шояд ба баъзе аз шумо ба кор биравад. дӯстони азиз, ҳатман наворо то охир тамошо кунед ва ба ёру дӯстони худ тавсия бидиҳед. Нагуфта намонам, ки дар ин навор мо як-ду видеое нишон медиҳем, ки худи бачаҳо тариқи Viber ба мо равон карданд ва гуфтани ҳастам, ки агар шумо ҳам ягон ҳодисаҳое, ки нисбат ба муҳоҷирон рух медиҳад, ба навор мегиред, ҳатман тариқи ҳамин имо ки мебинед, ҳамин рақамҳо ба имо равон кунед, мо ҳатман ба шумо дар алоқа мебароем. Ин видеоҳо метавонад бошад ягон қаҳрамонии муҳоҷирон, ягон ҳодисаҳое, ки ба муҳоҷирон рух медиҳад, ягон муҳоҷире, ки мехоҳад ба муҳоҷирон ягон пешниҳод кунад, ягон муроҷиат дошта бошад, намедонам ягон ҷои кор аст ё ягон чизе, ки шумо ба навор мегирем ва хулоса мебарорем, ки ин навор арзандаи он аст, ки ҳамаи муҳоҷирон бояд тамошо бикунандаш. ҳатман тариқи ҳамин имо ба мо бифиристед ва мо ба шумо ба алоқа мебароем. хуб дӯстони азиз, чӣ хеле ки дар навори гузаштагиҳо ҳам ба шумо гуфта будам, мо тасмим гирифтагӣ ҳастем, ки мин баъд ҳар ширкат ё ҳар як компания, ки мо реклама мекунем, маблағи инро мо 50%-ашро барои хайр кардан ба онҳое, ки ниёзманд ҳастанд, барои онҳо дар як ҷо захира мекунем дар як тараф ва 50% дигарашро сарф мекунем барои зинда мондани ҳамин шабакаамон, ки битавонем дар оянда бо шумо ҳамхел суҳбатҳо бигузаронем. хуб дӯстони азиз, имрӯза сарпарасти шабакаи Голос Мигранта ин бародароне ҳастанд, ки аз давлатҳои арабӣ доруҳои гиёҳӣ, ки барои саломатии умуман безарар мебошанд, меоранд. бинобар сабабе, ки қариб мувофиқи оморҳо ҳамаи мардумони рӯи кураи замин кирм доранд ва ҳар гуна паразитҳо дар дохилашон ҳастанд, ин бародарҳо ба шумо як доруеро пешниҳод мекунанд, ки Сенол ном дорад ва он метавонад кирмҳо, паразитҳои шуморо аз дохили шумо бибарорад. Нагуфта намонам, ки ин дору тавсия дода мешавад барои нафароне, ки аз 2 сола боло ҳастанд то пиронсолон. ҳатман занг занед ва харидорӣ кунед. акнун дӯстони азиз, мегузарем ба мавзӯъҳоямон. мавзӯъи якуми мо ин аст, ки ба тариқи Viber ба ман якчанд бародарҳо вайрой карданд решенияи судро, яъне ки аз суд онҳо мебароянд ва ҳамун коғазро 3-4 саҳифа аст, расм гирифта тариқи Viber, ки WhatsApp ба ман равон мекунанд ва мегӯянд: бародар, дар ин ҷо чӣ гуфта шудааст? Ман мебинам дар он ҷо навишта шудааст, ки шуморо 5000 рубл ҷарима карданд ва запрет выезд монданд, яъне ки шуморо аз хоки Русия берун карданд ва шумо 10 рӯзи дигар вақт додед, ки апеллясия битиҳед, яъне ки обжалование айболои решенияи суд. хулоса дӯстони азиз, ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Барои чӣ ин нафар намефаҳмад, ки дар он коғаз чӣ навишта шудааст? Ман ба ҳоли ӯ ханданӣ нестам. ин нафарро барои чӣ ин хел карданд? вақте ки шуморо меқапанд, отдел полисия мебаранд, дар он ҷо ба шумо зуд як ҳуҷҷат мебиёранд. дар он ҳуҷҷат навишта шудааст, ки ман забони русиро хуб мефаҳмам, ба тарҷумон ниёз надорам ва ҳамин материале, ки дар ҳамин ҳуҷҷат ҳаст, ба ин ҳам хуб ошно ҳастам, яъне сарфаҳамашро меравам, ба ман адвокат лозим нест. ҳамин ҳуҷҷатро ба шумо мебиёрам ва шумо имзо мекунед ва давомаш чӣ гуна мешавад? Шуморо дар ҳамон идораи суд бурда, дар ҳамон коридор мешинонанд ва 7 касию 10 каси решенияи суд бироварда 7-8 одам дар дастшон метиҳанд, аз суд беруншон мекунанд. дар ин ҳолат шумо мемонед ҳамихел нофаҳмида. барои ҳамин хотир вақте шуморо вақте идораи пулис мебаранд, ба ягон ҳуҷҷат имзо нагузоред. онҳо бисёр вақт шуморо чӣ тавр гӯям, як тоҷикӣ гӯям шайтонӣ карда бо чеҳраи хандон назди шумо ҳамон коғаза мебиёранд, ки имзо кун, шуморо ҳоло 2000 ҷарима мекунем ва ҷавоб медиҳем. аслан ҳамин ҳиларо истифода мебаранд, вале шумо дониста бошед, ки дар зери хандаи ӯ дигар чиз аст. барои ҳамин хотир ягон намуди ҳуҷҷат имзо накунед. ҳатман мувофиқи қонунҳои худашон аст, ки шумо ҳақ доред талаб кунед тарҷумон ва адвокат. ҳатман талаб кунед ва гӯед, ки бе инҳо ман ба ягон ҳуҷҷат имзо намегузорам ва оқубати шумо чунин намешавад.
бинобар сабаб ки шумо имзо мегузоред оқибаташ чӣ мешавад? Шумо баъд адвокат мегиред барои абжалованӣ кардан ки аз дасти адвокати шумо дигар ягон чиз намебиёяд. Барои чӣ? Барои он ки ҳамон имзо кардагии коғази шуморо нишон медиҳанд, мегӯянд ки худаш отказ кардагӣ буд аз пешниҳод кардани адвокат ва пешниҳод кардани тарҷумон. Худаш отказ кард ва худаш гуфт ки ман ҳама ин чизҳоро мефаҳмам, имзо мондааст. Билохира кори адвокати шуморо ё хело қин мекунад, ё ки аз дасти адвокати шумо ягон кор намебиёяд. Барои ҳамин хотир дӯстони азиз, имзо накунед. хуб, масъалаи дуюм ки рости гап хело асабӣ шудам, хело фикр кардам ки одамо ҳолеам ҳастанд ки барои қиссаи худ тайёранд ки ба мардуми муҳоҷир яъне ки ҷавр бикунанд. Komisch hat die вообще наёед ҳамаш дурӯғ ина рада автобус шикаста як сукаи намҷастаги ям каша намегирад ҳамон дурӯғ این مردکا را برای بپرسو که حالی مردکا را نمیپرسی мардакор аби тарӯза қати пичоқ шудесан муша бопурсишаби наёед дурӯғ ком қати мухтабар меяд дурӯғ мегам рада сумта мегирад یمی حالا یا دکخد در اینا سه روز یعنی نه اولی خداقستان نه سه روز 500 کیلومتر اومد برادرانی که از تاجیکستان تا روسیه طریق автобус омаданд طریق شرکت‌هایی که از تاجیکستان آنها رو وعده کردند که با автобус‌های زمانوی که کامفورت است وای فای دارد من نمیدونم که آنها اینقدر دشت و چول‌ها رو میگذارند در اون جای‌ها چه خیلی وای فای باشد. دوستانی ما با ما مراجعت کردند وقتی که در روسیه رسیدند طریق وایبر با ما صحبت کردند ویدیوهای خود رو پرتافتند و گفتند که با ما التماس کردند که ما مراجعت کنیم که با مردم مهاجر که همین کمپانی‌ها رو دیگر استفاده نبرند چون که آنها رو فریب کردند آنها رو از خوجان طریق اسپرینترها یا مارشروت‌ها تا ازبکستان بردند و آن طرفش گفتند که از سرحد میگذارید شناس‌های ما شما رو قبول میکنند. ин бачаҳо мегӯянд ки моро ягон хелшинос қабул накард. Мо сарҳадро худамон навбат истода ба як ҳоли зор гузаштем ва аз Ӯзбекистон то Қазоқистон шуморо бо Дамас як намуд мошинҳои аз танген ҳам хурдтар расмашро мегузорам бинед. Бо ҳамин 6 нафарӣ бор карда шуморо то Қазоқистон мебарам ва дар Қазоқистон ин бародар мегӯяд соатҳои 3 шаб як автобуси кӯҳнаи Икарус ки аз соли 1900 чанд хулоса аз асли 20 мондагӣ буд ҳамон автобус омад ва аҷоибаш ин ки ду шофёри қазоқ дошт. Барои чӣ тоҷик не? муроҷиати ман ба ҳамон ширкатҳое ки ҳамин корҳоро мекунанд барои чӣ шумо автобусҳои худро надоред ки муҳоҷиронро аз Тоҷикистон то Русия биёранд. автобусҳои кӯҳнаи Икарус ки аз қазоқҳо аст ҳамонро иҷора гирифтед ва соати 3 шаб муҳоҷиронро бор кард. ҳоло ман нишон метиҳам бубинед ин наворо ки дар инҷо рафтан мегирад ман гап задан мегирам. ман ҳамин автобус аст бубинед ин мотораш ки ҳама ҷоаш қариб симпеч аст дар роҳ чанд бор вайрон шудааст ки бачаҳо мегӯянд мо дар давоми 2 рӯз қариб 500 километр раҳ рафтем. саги сироғ намекунад саги сироғ намекунад ой сагакараби чикидеса мотора бинед 3 рӯза 500 километр омад пиёда меомем халата мерасем мардум наен агар ко меомадӣ бошад черзени бо наен лучи айбан қарз кӯ самолёт хат биё тамомем хат поезд хат ай да вели хати биё автобус хати намиёед автобус хати намиёед ва бубинед ки шаб бачаҳоро дар куҷо хоб кардаанд дар як ҷое ки ҳеҷ кас соҳиб надорад ҳар кас метавонад шустрияк бошад гуфти рӯсо гӯям агар касе камтар фаъол бошад ҷои хоби худро меёбад агар касе камтар оромтабиат бошад ё ин ки асла нафароне ки якум бо русия меоянд не чизро намефаҳманд дар рӯи замин хоб кардаанд. хулоса дӯстони азиз аз ҳамин хел ширкатҳо эҳтиёт бошед фирефтаи он нашавед ки шуморо автобусҳои нав нишон медиҳанд дар расмҳо автобусҳое ки замонавӣ аст вайфай дорад комфорт аст. ҳоло биёед ман ба шумо нишон медиҳам комфортро бинед ин бародар ҳатто сиденияро канда мегирад ба шаҳри хуҷанд ташриф риша ба шаҳри хуҷанд мегиранд ба автобуси хуб ба шароити замонавӣ шумо таъмин мешед то билет расед мо бениҳоят норозигии худро баён мекунем ки
انسانایی که بعدی ما با شهر خوجان تشریف میارن با این گونه انسان ها باور نکنن، تشریف نیارن، هرگز برای سفر نکنن. افطوبوسی که ما شدگیم، این افطوبوس دوره سیوزه، این افطوبوس خدمت خود را با ایتمو رساندگی، این شرایطی ما را به مسکو بردن نداره. همه قدر بچه ما رو معتبر خواهش بکنیم که دیومباره این گونه مردم را در حالت نگور قرار ندهد، مردم را عذاب ندهد، چون که مردم خودش مسافر است. برای تأمین اوضاع مثال پدر و مادر زن فرزند میان وقتی در این گونه عذاب‌ها مبتلا میگردی هیچگاه فراموش نکنه که ملت خیانت کرده. дар куҷо ин автобус метавонад ки шуморо қонеъ гардонад? дӯстони азиз, ҳам муроҷиат мекунам ба шумо, ҳам муроҷиат мекунам ба ширкатҳое ки мехоҳанд минбаъд муҳоҷиронро ба русия бубаранд аз тоҷикистон ва аз русия ба тоҷикистон бубаранд. илтимос, муҳоҷирон ҳамин ширкатҳоро хуб тафтиш карда баъд ба онҳо пул бидиҳед. то ҷое агар имкон дошта бошед бигӯед ки онҳо худашонро дар дохили ҳамон автобус бо шумо як видеовизов кунанд, намедонам ягон кор кунанд ки шумо бибинед ки ҳамон автобус дар кадом ҳолат қарор дорад ва намедонам меен ки ягон шарт бонед ба онҳо нисфи пулро бидиҳед, нисфи дигарашро баъд аз оне ки ними роҳро ақалан меравед баъд бидиҳед, то ин ки онҳо натавонанд шуморо фиреб кунанд. ва муроҷиати ман ба онҳое ки ҳамин ширкатҳоро доранд, илтимос, шумо пул мегиред, як автобусҳое ки ваъда кардаед ақалан ба ҳамон ваъдаи худ баистед, автобусҳои наву замонавӣ бибаред. дар он ҷо чанд бор бачаҳо номи як нафарро гирифтанд, ман намехоҳам номашро бигирам, ин занро ки мегӯянд аз бозори панҷшанбе бозор аст, ширкаташ дар ҳамон ҷо. ҳатто мехоҳам муроҷиат кунам ба ҳамон мақомоти дахлдор ки вазифаатон ҳимояи ҳуқуқи муҳоҷирон аст. як рафта бубинед ки барои чӣ онҳо ин қадар пулҳои калонро кор мекунанд, дар ивази ин ба муҳоҷирон хиёнат мекунанд, фиреб мекунанд ва онҳоро ба як азоб, ба як рӯзҳои сиёҳ бурда ба манзил мерасонанд. рости гап дӯстони азиз, ҳамин ду масъала буд ки ман хостам муроҷиат кунам. якеаш ин ки дар пулис агар ғалти дед ба ягон ҳуҷҷат имзо нагузоред ва железна талаб кунед ки ба ман переводчик, яъне тарҷумон ва адвокат биёред. набошад ман ягон чиз намефаҳмам ва ба ягон чиз ман имзо намегузорам. натарсед, онҳо шуморо намезананд. дуюм ин ки ширкатҳое ки мехоҳанд муҳоҷиронро ба тоҷикистон баранд аз русия ё ин ки аз он тараф биёранд тариқи автобус, илтимос автобусҳои худро нав кунед, баъд хизматрасонии худро ба муҳоҷирон пешкаш намоед ва муҳоҷирон шумо ҳам хуб тафтиш карда баъд равед, чунки ин роҳи дароз аст. 4 рӯз нею шуморо дар 7 рӯз бурда мерасонанд. ҳамин буд навори мо ба ёр дӯстони худ. ҳатман поделитсия кунед агар маъқул шуда бошад, лайк гузоред ва дӯстони худ роӣ кунед то ин ки онҳо ҳам бубинанд, хабардор шаванд ва обуна шуданро низ дар шабакаи мо фаромӯш насозед. худованд нигаҳбони ҳайраки шумо бошад.